салом алейкум дӯстони азиз. Айни ҳол мо дар дохилшавии минтақаи яъне шаҳри ҳалаб ҳастем ва чӣ хеле ки дар пушти мо мебинед дарвозаи шаҳри ҳалаб дар боло нависагӣ аст ки ҳалаб раққа ва дар бари олен лазиқия ва идлиб, яъне аз ҳамин гузаргоҳ дохил шуда мешавад ба шаҳри ҳалаб. ва айни ҳол мо дар аввалин ҷои дохил гузаргоҳи яъне дарвозаи шаҳри ҳалаб ҳастем ва иншоаллоҳ мо ҳаракат мекунем, дохил мешавем ба яъне шаҳри ҳалаб. ва чӣ хеле ки ҳамаи мо медонем, имрӯз сеюм рӯз аст ки муҷоҳидин яъне ҷанга шурӯъ кардагӣ ҳастанд ва тақрибан 20 минтақае ки тобеи яъне қувваҳои Башор Асад, қувваҳои ишғолгари Эрон, Россия буд ва муҷоҳидин фатҳ кардан, озод кардан, гирифтанд. ва айни ҳол муҷоҳидин дар сафи пеш ҷанг карданд, тақрибан ба қариби 3 километр яъне шаҳри ҳалаб ҷанг карданд. ва айни ҳол мо дохил мешавем ва барои шумо аз ҳолати ҷанг ва аз ҳолати минтақаҳо ва чӣ хеле ки мо дирӯз дар хабарҳо дидем ки баъзе оилаҳое ҳастанд ки дар дохил мондагӣ ҳастанд, яъне дар вақти ҷанг хонаҳои худро тарк кардан нарафтанд. ва аз баъзе онҳо интервю гирифтанд, онҳо мехоҳанд ки яъне боқимонда ҳаёти худро бо яъне муҷоҳидин ва 5 миллион халқе ки дар шаҳри Идлиб яъне барои худшон озодӣ хостанд ва ҳукумати нав ташкил кардан, бо онҳо зиндагии худшон давом диҳанд, боқимондаи ҳаёти худшон. ва айни ҳол мо ворид мешавем аз ҳолати минтақаҳо ва аз агар чунин оилаҳое ки барои мо рӯпарӯ шудем, аз онҳо барои шумо интервю мегирем ва аз рафти ҷанг барои шумо нишон медиҳем. Бо шумо Муслим аз шаҳри Ҳалаб. Ин аввалин навори мо аз шаҳри Ҳалаб барои шумо.